Салому алейкум ҳамватон ба дӯстони азиз, боз як доставки нави мо. Дӯстони азиз, шумоам метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. Бисёри одамо савол метиҳанд, ки шуморо чӣ хел дархост кунем. 98 858 39 39, метавонед ба ҳамин рақамҳо ба мо ба тамос баромада дархости худро кунед. Падар, модари худ, фарзанди худ ва хешу табори худро шод гардонед. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. Хайр, рафтем, видеоро то охир тамошо кунед. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту, шодии ту муборак шавад. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту, шодии ту муборак шавад. Худо диҳад бароят умри дарозе, Худо диҳад бароят умри дарозе. Якҷоя гӯем ҳама муборак шавад, якҷоя гӯем ҳама муборак шавад. Муборак шавад, муборак шавад, рӯзи таваллуди ту муборак шавад, муборак шавад.